ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, умедворам, ҳамагитон хуб ҳастед. Иди саиди Фитр муборак боша ба ҳамагитон. Ина дастархони идонаро ман тайёр кардам, камтарак хомшӯрбо кардем, дастархони идона кардем, намихе пухтупаз кардем камтар. Нигоҳ дорем меҳмонро. Марҳамат кунед, ба хонаи мо идгардак биёд, тамошобинони азиз. Иди ҳаматон муборак боша як бор дигар. هدیه رب تبارک بر شما، عید فطر آمد مبارک بر شما. مظهر توحید و ایمان آمده، مؤمنان را عید مهمان آمده. یک ندا آید برای مؤمنان، مژده بخشش ز سوی آسمان. روزه‌داران آمده عید سعید، آن که باشد بر دل مؤمن نوید. روز ایثار است و روز تهنیت، روز تبریک است و روز تسلیت. تسلیت بر روز خاران می شود، تهنیت بر روز داران می شود. عید فطر آغاز فصل بندگیست، تا بشه فضل خدا بر زندگیست. ای که هستی طالب احسان رب، باز آ در وادی رضوان رب، باز آ در وادی رضوان رب. عید مبارک. Тамошобинони азиз, хомшӯрбои морам тайёр шуд. Ана ҳамин хел омад. Бозӣ мекашем, мебинем, кани маззаш чӣ хелай. Дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаро ба охир мерасонем. Хайр, дар паноҳи Худо бошед, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. То видеоҳои оянда Худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.